Ҳамдиёрони азиз, имрӯз 31 июли соли 2024 қарор дорем дар деҳаи Маърифатӣ, дар як дарае, ки одам гузашта наметавонад. Инҷа санг ҷар мешад, одам ҷар мешад. Ин маҳалларо акаи Абдусаиди мо, салом алейкум, ака, хушомадед ба гурӯҳи мо, пистазор кардиян, пистазор кардиян. Афсӯс, ки пистаҳои бепайванд аст. Он тарафаш қарибе ки надорад, писта бастагӣ нест. Яке якта ин писта ҳам хеле бениҳоят бисёр бастагӣ. Ҳозир мо дар бораи ин писта маълумот мегирем. Акай Абдусаид, ҳамин писта, ин пистаи маҳаллии худбро аз донаш худатон шинондед? Аз донаш худомон шинондем, аз Фахробод овард шинондагӣ. Ин пистаҳо бепайвандай. Баландтар гап занед. Ин пистаҳо бепайвандай. Ино мо аз Фахробод оварда шинондагем. Соли 2011 буд, нӯҳ буд, 11 то нӯҳ то 11 оварда шинондем. Мана бинед, ки чӣ хел бисёр дорад. Чӣ хел хушрӯ бастай, чӣ хел ана вай бастай. Агар ин ҳоли бо 20сола шавад, бо мумкин ки ай инда ҳосилаш бисёр шавад. Чанд калон шавад ин пистои маҳалли худомон, ҳамон солаш ки рафтан гирад, ҳамон бо бисёр бастан мегирад. Охе, сифаташ пас майда майда. Сифаташ ҳамин ки камтар пастай, лекин хай, худо ба шукр, мешавад. Пастам боша, хай, чӣ кор? Акун чиро пайвандӣ накардед вақташда? Охи, ин соли гузашта шумо бо ҳамроҳи як турк омадед, ман нишон додед, она мо уже пайванд кардан сар кардем. Турк овардем, нишон додем, пайванд кардан сар кардед. Ҳамина гуфтед, пайвандӣ ҳаст. Пайванд ин чанд сола аст? Ин ҳамин ин писта худаш ҳамун 2011, 12. Кунда. Пайванда бинед, як сола ҳозир, як соли пурра нашуда ҳозир. Гулхона дора барои соли оянда дисоде, не мебаста боша соли оянда? Ина дора. Дора гулхона? Дора, аки Искандарҷон, ина. Ин ҳам қавати барги калон, ҳамаш гулхона, акаҷон. Значит, яъне ки шумо соли 2023 пайванд кардед, август ба? 4 август ба. Не, август. 23, 23 август ба, ҳо. Ин сол як сол шуд, соли оянда мебандад, худо хоҳад. Мебандад. Пайвандиаш. Мебандад. Яъне ки шумо пешниҳод мекунед ба халқ, кадоми пистои ҳанамхалин бепайванд дорад, пайванд кунад, албатта, да? Албатта, кадоме ки писти бисёрсоли калони нарина дорад ё модина ҳам бошад, хоҳад ки дига сорташа дигар кунад, агар пайванд кунад, як сорташ ҳоли бо нишон метиҳам дар навор, ки писти маҳаллии бастагай мо уже пухт шиндем. Ана пистаи Туркия, ки пайванд кардагем, ҳозир ғарқи ҳосила, напухта. Бисёр дора? Аб ҳоли мебинем насиб. Хайр, рафтем. Ҳамдиёрони азиз, як чи фаҳмонам. Ҳамин кунда дидед, акам буриде, буриде, а, ака, кунда? Буридам, буридам. Буриде, дар тани кунда заде ё дар тани навди нав заде? Навди нав да кунда да намешавад. Буриде, навдаи нав ка, дар тани навди нав заде? О, Ай баҳор бурида буде? Буридагӣ доштем пешакӣ. Ҳамина. Ҳамина ман ҳамин наркинои нав да задем да, ина наркинои А, нав наркинои да нав, задем. ҳамин Даваи кӯҳна кардем, туғри номад, акаҷон. Туғри наомад, нагирифт. Не, нагирифт. Ана бугун пайванд кардед, дар ҳам моҳи август, а? Ҳо. Ҳамин шабу рӯз? Не, ҳам баъди шумо айхони ки. Ҳа, июл омада будем мо. Ана ҳамун июл омадед, баъди ҳавай давом додам то август охироша. Ҳа, шуд, ҳозир рафтем, дигараша бинем. Саломатии шумо дар кура, акаҷон. Инашам маҳаллия? Ин маҳаллия, ини Фахробода. Фахробод. Дастчини худам аст. Худатон ай даст парварӣ карде? Охи, дастчин карда рафта, ҳам Фахробод овардан, мана. Мана, нигоҳ кунед. Нигоҳ кунед. И пухта аллакай? Ба намепаза, ина нигоҳ кунед, ина бак охим ҳан гузара, ина нигоҳ кунед, нигоҳ кунед. Кани, пеши туркӣ баред. А? Пеши туркӣ баред. Рафтем. Ана, ако, ҳамдиёрони азиз, омадем бо пеши дигар пистаҳо. Ана ин писта калон калон, ина чӣ хеле аст? Ина туркӣ, ина Туркӣ аст. А, ина бинед, ина бинед. Кани бинед, ин ина тед манда гиред, ау туркии се чорташа. Ин хомай ҳоле. Ин хомай ҳоли. Хай, пухтагиша меёбед, хай, биёред, ба ҳам хомаша биёред. Ин моҳи август, сентябр да мепазад. Кани, болои дастомонед. Хай, ҳамдиёрони азиз, фарқатиша бинед. Ин ҳоли ҳоли хома, и бо аи калон мешавад. Ҳа, ин калон мешуда соли. Ин ҳоли хома. Як ин туркӣ. Ин тоҷики Фахрободи худомон. Мана и туркӣ пайванд кардагии худомон. Ина бинед, ду се маротиба калон аст. Албатта, туркӣ харидан дар кор, ки бозор ба туркӣ, моли туркӣ бозоргир. Мана, ина бинед, калон калон. Мана, вайва дидем, ина бинед, ин ҳоли хом. Ина маҳалли худомон. Ин хом, хом ҳоли як қимат бастагӣ ку, ака. Ин пайвандӣ, а, бисёр бастагӣ. Ай Туркия оварда пайванд карда будем вақт. Ин маҳаллӣ? Ин маҳалли худомон. Ҳа, инаш маҳаллӣ, туркия монда пешаш. Ин туркӣ, ин маҳаллӣ. Ҳа, ин ин. Мегузарем инҷа. Ин туркӣ. Пайвандӣ. Ин турки пайвандӣ. Мана ин бепайванди тоҷикӣ. Тоҷики худамон ино мо нарина гуфта. Бастагӣ нест, кам аст ку. Чиндем, чиндем ина. Чиндед вая? Ина чиндем. Ин турки хом аст. Ин турки хом аст. Мана бинед, як навда шайҳоди. Ин қадар бисёр. О, шумо мана гуфтед ки 200 кило ҷамъ мекунам. Инҷа 200 кило не, 400 кило ҷамъ мекунед ку? Иншоаллоҳ, иншоаллоҳ. Ҳо, дар оно пури пистае ку? Ҳа, нестай, охи, ҳастай. Ино гуфтам ку солаша гирад. Ана баъд худаш хизмат кардан мегирад. Ина ин наш бу пухта ина. Ина бинед. Пухтаст ми? Ина. Ҳамин сурхуш пухтагӣ ми ака? Сурху сафедоша? Ина ина даст хида мегим ҷудо меша ина. Ҳа. Ҳа, пӯсташ ҷудо меша, ки шалака пухтагӣ, ҳа ака? Ина ина ма. Истар биед ака. Бо як бу якти дига дидам, бениҳоят бениҳоят бисёр дорад. Меваашам калон калон аст. Ин туркия аст? Ин туркия охи. Ин туркия дастпарвари худамон аст. Инам худатон пайванд кардаги ё гайдонаш? Бепайванди туркия. Бепайванди туркӣ. Агар пайвандӣ бошад ку бу беҳтар мешавад, бу айнам калон мешавад. Мевааш айн калон мешавад. Мевааш айда калон мешавад. Ҳоло ҳамҷода буд агар бошад. Кани ягон та ҳаст ми? Ина ҳаст, қариб ҳозир чин ҳамина. Ина. Ин корно вай карда буд, ин сол кам бад. Пайванди кадом аст? Ина ин пайванд. А меви ин калонтар аст, ака. Ака, мевои ин калонтар назар ба дигар туркиятона. Истед оли, ҳозир истед, ман айн дута гирамон. Аку вай туркия монед. Анаку анҷо монед. Ин туркии бепайванда? Ин туркии пайвандӣ, ҳа? Албатта ин калон, ҳа? Туркии пайвандӣ аз туркии бепайванда калон. Ин аз донаш буроварде. Ани дутая. Бепайванда, охи аз донаш буроварде, не? Ҳамхи гуфте. Ино пайванд кардем, иножам пайванд кардагим. Ани и туркӣ. Кадом аст? Кани шумо охи ман даҷа Ани и туркӣ худаш аст. А и туркӣ бепайвандай. Ана туркӣ бепайванд майда буда. Ино ҳамаш пайвандиан гӯед. Ин дига дарахтаи пайвандӣ. Ин дига дарахт. Ин дига дарахта. Ин бепайванд. Ин бепайвандӣ худам шинондагӣ айдона. Туркӣ. Туркӣ ина. Яъне ки бепайванд? Ин ин нигоҳ кунед, фарқиятша худатон бинед, худатон вай кунед. Ман фаҳмидам ки яъне ки пайванд кардан дар кор. Албатта пайванд кардан. Ё пайванде шинонем? Ё пайвандиша шинонед, ё ки баъди калон шудан пайванд кунед. Инҷа чанд дона шинондед шумо дар ҳамин ҷару ҷуро? Қариб 2000 та зиёд инҷа. Агар ин ҳами ин мо аввал нафаҳмидем, баъд ако ҳозир вай да барои пайвандкунӣ вай кард шудем. Ҳа, гузаште. Ана пистае ки пайванд мекунӣ, аки Искандарҷон, ана наринада як навдаш нарина меша, як навдаш модина, ӯ писта ҳеҷ сол вай ай ҳосил намемонона. Чунки фақат бордор карда меиста. Бордор карда меиста. Ҳамин нарина худаш ҳам дар як хона ҳам нарина, ҳам модина. Инаш барвақт нарина барвақт гул мекунад, модинаро бордор карда тайёр мекунад. Модина ҳар сол ҳосил метиҳад. Раҳмат акаҷон. Турки мо ягон сол мобайни мана 10 сола мебандад, 3 кило, 5 кило, мана имсол бини чӣ хел 10 кило дорад ҳамин ҳозир? Иншоалло, хак худованд худаш. Тахминан аз рӯи таҷриба. Хак бояд ай 5 кило зиёд тоза гирӣ. Ин албатта 100 сум мефурӯшед? Зиёд мефурӯшем мо ина. Зиёд мефурӯшед. Ина зиёд мефурӯшем. Нархи писти ҳам вай меравад. Туркӣ. Туркӣ меравад. Хак мо ҳам ягон одам ҳам харидор мебиёяд, аз 100 болотар мегӯем, метиҳемшан. Набоша нархш баланд аст. Ай назар ва ҳама. Ин дар ана ҳамин хеле заминаҳои беоб чул мешад, а? Беоби чул. Аку ино бо камтарак об дод, тарбия кунӣ, тез ба воя мерасад. Агар гӯӣ ки писта хараму пистара харию ана парвариш накунӣ, дар як сол 3 бор 4 бор об натӣ, мана бинед, мана бинед чӣ хел об додагия ина. Об хӯрдагия уже чанд бор ҳамино. Ина. Гирдаш об рафтагӣ. Об рафтагӣ ина. Боз ин наворро тамом мекунем, дигар наворро сар кунем ки вақт бисёр рафта.